Assalomu alaykum barodaron. Рости 22 روز 23 روز پیش از شهر مسکو آوردنش. аппарат инкубатор спектр 84 дона тухм ҷойгир аст дар дарунаш. нархи аппарат ҳамагӣ 8000 ғалтид оварданаш кати. 7000 нархиш, сеткош қати 7,5 با 500 рубли руси қати оварданаш. бародаро ана ила то кошай чалги дайси 1 2 3 4 5 6 7 42 дона да якум латок 42 дона меғинҷа, да латоки дуюм 42 дона, ҳамагӣ 84 дона тухм ғунҷоиш мегирад. аппарат вазни аппарат ҳамагӣ 8 килограмм, 8 кило. айни ҳол дар даруни ин тухм ҷойгир аст. мо 83 дона тухм мондем. 83 дона тухм, байни 83 дона тухм 21 тиша гирифтем. безе буромадак, 21 донаш безе буромад, мондагиш оли дар дарун шай. бародаро мекушоемаш, мебинем кани дар даруни чӣ гапай. имрӯз рӯзи 20 рӯзи инкубатсиония, рӯзи баровардани чӯҷоҳо сар шида ҳамин рӯз. ина як донаш буромадааст уҷе. ин шароит дар хона барои худат майда метавонӣ ки ҳамин хел аппарат бигирӣ, чӯҷа бурорӣ, барои худат мурғонӣ кунӣ. ҳозираш да як донаш буромадааст. бо тухм кафидагия насиб боша иншоаллоҳ бо дигарош мебуроянд. майёр аделни кадагием ҳозир. инаи тухмҳои хонагиянд, инаёш даканиянд, тухмҳои даканӣ, инош бо дигар намуданд. ман ҳар сеша аделни кам то ин ки чӯҷаҳо аделни шаванд. фаҳмонда. ҳай бародаро, ҳозираш да ҳамиқа видео як дона буромадааст. ҳоли майдакай. дигарош бубуроянд, бо ман видео мекунам, мепартом, бар ҳама тамошо кунем. метавонед ки шумо ҳамин хеле бигиред дар хонаҳо, дар хонаи худтон масалан тухмша мехаред ё ин ки мирғ харида тухм ҷамъ карда мемонед, мешава. чӣ хеле ки барои худтон удобӣ боша, ҳамин хел бо кора оғоз кунед, мешава.